шаби 1 майи соли 2026 бар асари боришоти шадид дар баъзе маҳаллаҳои шаҳри Кӯлоб ҳодисаи нохуши табиӣ обхезӣ ба амал омад. Дар натиҷаи ин офати табиӣ ба манзилҳои истиқоматии шаҳрвандон, иншооти ёрасон ва қисме аз инфраструктураи шаҳр зарар расид. Бо назардошти вазъи барамаломада дар асоси дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соати 3 шаби 2 май ҷаласаи фаврии ситоди вилоятӣ таҳти роҳбарии раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид бо иштироки роҳбарону намояндагони сохторҳои марбута баргузор гардид. зимни ҷаласа таъкид карда шуд, ки ҷиҳати ҳарчи зудтар бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ тамоми тадбирҳои зарурӣ андешида шуда, техникаву механизмҳои зарурӣ пурра сафарбар карда шаванд. ҳамчунин ба масъулон супориш дода шуд, ки корҳои наҷотдиҳӣ, барқарорсозӣ ва расонидани кӯмак ба аҳолии зарардида дар муҳлатҳои кӯтоҳ анҷом дода шаванд. зикр гардид, ки дар натиҷаи ин ҳодисаи нохуши табиӣ мутаассифона 3 нафар ҷони худро аз даст дода, 2 нафари дигар бо ҷароҳатҳои гуногун дар муассисаҳои тиббӣ бистарӣ гардиданд. дар робита ба ин ҳамдардӣ ва таслияти асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби раиси вилоят ба пайвандони фавтидагон ва хонаводаҳои зарардида расонида шуд. тибқи дастуру супоришҳои сарвари давлат, раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид шабона ба маҳаллаҳо ва мавзеъҳои зарардида рафта аз вазъи воқеии минтақаҳои осебдида аз наздик шинос шуданд. дар ҷараёни боздид ба мақомоти марбута дастур дода шуд, ки ҷиҳати ташкили гурӯҳҳои корӣ, таъмини аҳолии осебдида бо маводи ғизоӣ, расонидани ёрии аввалини тиббию санитарӣ, кӯчонидани сокинон ба ҷойҳои бехавф ва ба роҳ мондани навбатдории шабонарӯзӣ дар мавзеъҳои хавфнок чораҳои саривақтӣ андешида шаванд. айни ҳол дар кӯчаи маҳаллаҳои аз офати табиӣ зарардидаи шаҳри Кӯлоб бо истифода аз техникаву механизмҳои зарурӣ корҳои бартарафсозии оқибатҳои сел ва тозакунии минтақаҳо идома доранд.